Салом, азизам. Ана, дӯстони азиз, рафти наворгирӣ филми «Қонун ё оила» чиста барои шумо рӯзои наздик. Ҳамуташ ки бача. Бихабирем, хаб. Ту метавонӣ съёмка кардам хеле? Бикунам. Ту чӣ? Ба як сағира духтар ошиқ шудӣ? Хай, падар, духтари холамда дил додам, ҳамира мегирам. Майлаш, истифода барша. Ма як бой духтара гирифта метум та. Стоп, наши. Хоб, ай дидану. Тағои ман ё кунам камера? Не, тағои ман. Як қадам бумон, як қадам. Як, ду, се. Ай. Ту, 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 ту. Эй, дусмуро ҷоне. Кадр, стоп. Бозӣ. Ман ҳамин хулосада омадам, ки тара ба занӣ бигираму оила бунёд кунем. Манам ира мехостам. Мехостӣ? Дӯстони азиз, бинед, ин ҷавоно чӣ хел азоб мекашанд, хусусан дохунда. Дохунда, доған, доған, дохунда. Биё, поён фурӯем, рафтем дуруни боғ, дуруни боғ. Дохунда, дохунда, хусусан дохунда. Бачаҳоро ҳамаша гуфтагӣ? Майли, қаблай фаҳм. Майли, ба дар мешод зан мезанам. Майли. Бобоято, салом алейк, хуб ҳастед? Тинҷи, коргоҳ хуб, ҳама тарафа тинҷ, зиндагиҳо хуб, ҳама тинҷ, коро хуб аст. Созад, созе, апаҷоно, тинҷа, корото ҳама тинҷ, коро хуб. Ҳола ҳамҷода мебинем, пирико. Гап нест, салом мука, хай, иншолло мебинем. Майли, майли. Телевизор чӣ хеле донишмон. Салом, дӯстони азиз, инамо дар Сангтуда дар навори филми «Қонун ё оила». Прямой эфир кардисти? О. Салом, салом, дӯстони азиз. Ана хак мо ака кормон ҳамия, касмон ҳамия, ора шапошап, давудав, паропар. Интизор бошед, рӯзои наздик кинофилми нав «Қонун ё оила». Актёро, камерачи. Ана, дӯстони азиз, ман арӯса гирифтум, гирехтум. Нигоҳ, пуштум чанд худам сур кайста, диден? Гирехтем, гирехтем, гирехтем. Не, не, наместе, моро фреб накунед. Ана, дӯстони азиз, кӯҳу дашту теппаву айлоқ мефорад маро, нуни сӯхтагии ҷавии қоқ мефорад маро. Ман шудам аз духтарҳои нопоки шаҳр дар гурез, духтари қишлоқии рӯмолдор мефорад маро. Қапиден мара. Зинда бошед, дӯстон. То барои дустмурод мегӯӣ. Ина очо та. Ина. Соз бозӣ кеста гире кад то нисеса? Ин ранги Ин ҳамун одаме ки бозӣ карда наметавонад. Да рафтем, рафтем. Бачо. Фотима гирёнчек. Рафтем. То рӯзе ман зинда ҳастам, духтари хоҳари ма дар ҳами хона зиндагонӣ мекунад. Фаҳмидӣ мара? Стоп, стоп. Гудак! Гудак! Ту ба ягон фиди дига коғузами да хоб эй сарсари ёлаи ба сайри лола, масту хиромон шудаи духтараки хола. Якта селфи кунем, селфи кунем. Духтари хола, акр ишқ як чизе ҳаст, ки яке пайдо мешавад дар дили ман, яке ту дуромадаӣ. Набошад, дар ҳами хонамон мегаштӣ, ҳеҷ ҳиссиёте надоштам туда. Ина, дӯстони азиз, роҳи моро ҳам кушоданд. Ина, ба мо роҳи сафед, ина раҳи Сангтудара кушоданд. Маҳрамат, бародарое ки Сангтуда меоянд. Ина раҳда мошинта чой мемонӣ, чоят намереза. Баракалло! Ана ҳай! Додари ҷон, туят муборак бошад, дар рӯзи туят дӯсто қаторак бошад.